салом алейкум мардуми ғариб. хоб мана мо ҳозир ай Маштакова бромадем. вазъият рости гап хела безеб буд. вазъият чӣ безеб буд? Тоҷик кам буд, халқи тоҷик кам буду, неке гузаронданам кам буд. хоб бачаҳо мо нами одам қатӣ омадем. мо барои касое ки мехоҳад беҳбудӣ шава, мехоҳад барои худаш беҳбудӣ шава, барои ҳамин хотири видеоро кардем. мо дар ягон чӣ дар кор нестай, нами одам қатӣ омадем. мардуми ғариба эҳтиром мекардаги инсонае. рафт ҷое ки дар кор шава ба русӣ гап зад. хоб ҷое ки дар кора поддержка кардан, одамое ки русиро намедонанд поддержка кард, русӣ гап зад, движение карда клиентша дар чӣ намемонад, дар зиқ шидан намемонад. доимо чӣ мекунад? мисол поддержка мекунад, ёрдам мекунад дар ҳама ҳолате ки бошад. хоб агар чизотон бошад, желанитон